проблема доштум. Ҳамин саҳар гуфти гапҳо ки падарам бандагӣ кард. Агар возможность боша як чӣ мумкин мақсад дастгирӣ. Ассалому алайкум бародарои азиз, умедворим ки хуб ҳастен, сог саломат ҳастен. Бародарои азиз, аз ҳар як тайта хоҳиш мекунем бародаро ба хотири Аллоҳ, ба хотири рӯзи қиёматон кадоме ки аз дастит меояд ҳамин бародарро ёрдам кунед. Алло шоҳидай ҳамин бародар занг зад. ҳану на самом деле ҳамин бародарро нигоҳ кунед ки мардака бузбалагиша нигоҳ кунед. яъне ки дар болои экран баромадан гап задан ки мара ёрдам кунен, дастгирӣ кунен. Бародарои азиз, ира чанд қадар гурда дар кора, чанд қадар гурда дар кора. яъне ки ҳама тарафа мисли фикр мекунӣ одамизод бародаро як дӯст дора, 100 душман дора. барои ҳамқа бародарои азиз, ба хотири Аллоҳ кадомед ки дастгирӣ мекунен, ёрдам мекунен, Аллоҳ баракатон диҳад. ҳамин бародар падараш гузашта шудагия бародарои азиз. яъне ки падараш гузашта шудаи бародаро мехоҳад падарша мақсад гуру чӯб куна, яъне ки падарша яъне ки ба хок супора. барои ҳамқа бародарои азиз, ҳамин бародармон ба ёрдами мо шумо эҳтиёҷ дорад. присидеста яъне ки занг зад ки ака алло шоҳида ман худам як сағираи мақсад стройчик, ман ҳамин стройкада кор мекунам, надорам ҳамин буҷетира ки ман ҳамин корро пеш бибарам, шароитам намераса. барои ҳамқа бародарои азиз, мо таслим гирифтем ки кадомед ки зурат мераса ба хотири Аллоҳ як ёрдам кунен, дастгирӣ кунен. кадомед зурат намераса бародарои азиз, ҳеҷ боки надора, ягон гап нест. дар ҳаққи падар дуо кунен, дар ҳаққи бародар дуо кунен, Аллоҳи меҳрибон сабраш диҳад. ҳамин навора падилитса кунен бародарои азиз, ба хотири Аллоҳ навора падилитса кунен, лайк монен, комментария монен. иншоалло ба амраи худо ҳамин бародар кораш буд мешавад. худо нигаҳбонтон боша бародаро, дар амони Аллоҳ. бародаро ҳамин як хидмат шудагия. 8 моҳ пеш ҳамин падари ман гуфти гапҳо ғалт буда буд, маиб шуда буд. 8 моҳдан гуфти гапҳо тавбатин нашуд бародаро. рӯзи буд омади ҳамин саҳар бандагӣ кардам. агар ягон возможность боша, имконият боша, бачаам зубастон я ёрдам кунен, я дастгирӣ кунен. ман худам аз саҳраи стройкада кор мекунам. шумо ҳам хоҳиш кунед ки метавонед ёрдам кунед, наметавонед дар ҳаққи дуо кунед, дар ҳаққи догӣ бошед.